Кард ки дар гармии офтоб ҳазрати Абубакр дар берун аст. Гуфт: ай Абубакр, гуфт, дар ин гармии сахт аз хона баҳри чӣ берун шудӣ? Гуфт Умар, гуфт, қасам ба азамати бузурги Худо, ки дар хонадон нишастум ва гуруснагӣ бар ман ғалаба кард. Дар хона чизе набуд, хостум берун шавам, то ки ягон дӯсти Худо бошад ё ягон ҷо ягон неъмати Худое бошад, мо истифода кунем. Баҳри ин, гуфт, аз хона берун шудум. Ҳазрати Умар гуфтанд: қасам ба азамати бузурги он Худое, ки тура аз ин бо ҳамин масъалае, ки гуфтӣ, аз хона берун шудӣ, ман ҳам боиси ҳамин, гуфт, аз хона берун шудам. Ман ҳам дар хона чизе ёфт нашуд, берун шудам, то ки ҷое ёфт кунем, то ки аз неъмати Худо истифода кунем. Каме, мега, аз байн гузашт, як муддате гузашт, ки офтоби тобон пайғамбари Худо аз хона берун шуданд. Нигоҳ карданд, ки ёри аввалу ёри сонӣ, Абубакру Умар, сардорҳои пиронсолҳои аҳли ҷаннат, дар офтоби тобон дар берун истодаанд. Пурсон кард: Абубакр, Умар, дар ин гармии таспон шуморо чӣ водор кард, ки берун аз хона шем? Гуфтанд: Расули Акрам, ҷои шармш нест, қасам ба азамати бузурги Худо, ки мо гурусна мондем, чизе дар хона ёфт карда натонистем. Расули Акрам, мега, гирён шуданд, гуфтанд: Абубакр, Умар, қасам бар он зоте, ки ҷони Муҳаммад дар дасти ӯст, ман ҳам боиси ҳамин аз хона берун шудам. Ман ҳам дар хона чизе наёфтам, мо ҳам гурусна мондем, берун аз хонадон шудем. Ва ҳар се, мегӯяд, аз пайи пайғамбари Худо хона як ансорие рафтанд. Бо баъзе ривоят ин Ҷобир буд, мегӯяд, ҳазрат Ҷобир буд. Мегӯяд, хонаи Ҷобир рафтанд, дарро тақ-тақ карданд. Оилаи Ҷобир, мега, аз хона берун шуд ва муҷарради ин меҳмонҳоро дида, ҳазрат дасту пош, мегӯяд, мисли шикаста шуд, ки ин гуна меҳмонҳо дар хонадони ҳар кас меҳмон намешавад. Гуфтанд: марҳамат. Гуфтанд: пайғамбари Худо, Абубакр, Умар, марҳамат. Гуфтанд: шавҳарат куҷост? Гуфт: барои оби ширин берун аз хона шуданд, яъне талаби об рафтанд, барои обкашӣ рафтанд. Ҳазрат, мегӯяд, дар хонадон нишастанд. Як замоне гузашта буд, ки ин ансорӣ, ин Ҷобир, мегӯяд, дар хона даромад. Вақте дид пайғамбари Худора, Абубакра, Умара, дигар ҳеҷ хурсандиш дигар, мегӯяд, ҳадд канор надошт, ки Муҳаммад дар хонаи ман меҳмон шудааст. Ман як оддӣ уммати пайғамбари Худо ҳастам, Абубакру Умар инҳо як чароғи уммати пайғамбари Худо дар хонадони ман меҳмон шуданд. Дигар дасту по хӯрда шуд. Мегӯяд, Расули Акрам гуфтанд: Ҷобир, гуфтанд, ман ҳис мекунам, ки ту бениҳоят хурсанд шудӣ, локин ягон моли ширдора накушӣ, ягон ҷондоре, ки шир медода бошад. Мақсади Расули Акрам, яъне як гове дошт, мегӯяд, ки ӯ шир медод барои тифлакҳои Ҷобир. Гуфт: ҳамон гова баҳри мо яке накунаду ту мисол кушта бимонӣ. Гуфт, ҳазрат Ҷобир гапи пайғамбари Худоро қабул карда, рафтан, мега, як гӯсфанда забҳ карданд ва, мегӯяд, рафта як аз боғи худ, мегӯяд, як чанд навдае аз хурморо назди Расули Акрам оварданд. Ва Расули Акрам, мегӯяд, ҳамроҳи ёрҳо тановул карданд ва гуфтанд: Ҷобир, ай уммати ман, агар илоҷ бошад, Фотима ҳам дар хона гурусна аст. Фотима ҳам, гуфт, ман баҳри Фотима ваъда кардум, берун мешавам, баҳри ту таоме ҳозир мекунам. Агар илоҷ бошад, Ҷобир, як тиккаи гӯшти аз ҳамин гӯсфанд ба духтари ман ҳозир кун. Ҳазрат дар ҳол албатта қабул карданд, назди Фотима ҳозир шуданд. Фотима аз рӯи ҳусн, мегӯяд, бисёр ба пайғамбари Худо монанд буданд ва Расули Акрам, мегӯяд, бисёр Фотимаро дӯст медоштанд ва доим дар ёди ҳамин Фотима буданд. Ва ҳазрати Фотимарам Худо раҳмату мағфират кунад, ҳамагӣ 23 сол ҳаёт дидан, аз дунё гузаштанд. Ва аввалин касе, ки бо пайғамбари Худо пайваст шуд. Аз зоти авлоди ҳамин Расули Акрам ин Фотима буд ки баъди 6 моҳ бо Пайғамбари Худо чикор карданд? Расиданд, ҳосил шуданд, ҳамроҳи падар дар ҷаннати ҷовидонӣ боқӣ монданд. Баъди хӯрдани ин таом, гӯсфанд ва ин хурмое ки дар пеши Абубакр ва ҳазрати Умар ва ҳазрати Расули Акрам буд, тановул карданд. Ва баъди он Расули Акрам чӣ гуфтанд? Қасам ба азамати бузургии Худо, ай Абубакр, ай Умар, аз ҳамин неъмате ки алҳол мо ва шумо хӯрдем, ҳамин Худо аз мо ва шумо пурсон мекунад. Аз неъматҳое ки мо ва шумо мехӯрем, Худованд аз ҳамин мо ва шуморо суол мекунад ки оё ҳаққи неъмати маро дар дунё хӯрдӣ, оё ба ҷо овардӣ ё на? Аз ин мо ва шуморо суол мекунад. Ассалому алайкум, воизи ширин сухан акай ҳоҷи Мирзоҷон. Илоҳо, забони шумо аз ин дида буротар гардад ва ҳаргиз танатон дардон набинад. Аз шумо хоҳиш мекунам ки ба якчанд саволҳои ман ҷавоби дуруст гардонед, агар фурсат бошад, вагарна боке нест. Тарошидани риш ва мӯи лабро дини ислом чӣ ҳукм мекунад? Агар риш инсон метарошад ё мӯи лаб метарошад, ислом нисбати инсонҳое ки риштарош ҳастанд ё ин ки мӯи лаб метарошанд чӣ мегӯяд? Дар назди ман китобҳои шайхҳои араб ва мавлавиҳои зоҳидон ҳаст. Яке аз онҳо Асилату лмуҳимма ва дигараш Ҳукми риш дар ислом ба номи китобе ҳаст. Ман дар ин китобҳо назар кардам, якчанд чизҳо аз инҳо гирифтам, ба шумо мерасонам. Расули Акрам гуфтааст: қассу шавориб ваъфу ли ваъфу луҳя холифу лмушрикина валмаҷус. Дар ҳамин ҳадис шайхҳои араб мегӯянд ки ду сиғаи амр истифода шуд аз пайғамбар: қассу шавориб, ваъфу луҳя. Пайғамбари Худо амр мекунад: бурутҳои худтона калта кунин, яъне ба муҷарради калта кунин ки дар нолаҳои шумо бурутҳои шумо нарасад, бурутҳоатона калта кунин, амр ҳаст аз пайғамбар. Ваъфу луҳя, ва ришҳои худтона бигзоред. Агар шумо бурутҳои худтона калта накунин ва агар риш нагзоред, шумо чӣ ҳастед? Мушрику маҷус ҳастед. Ина шайхҳои араб дар китоби Асилату лмуҳима ки чандин масъалаҳо ҳал мешавад, ин чунин тафсир карданд: яъне шумо ришҳоатона натарошен, зеро ки вақте риш тарошиден, шумо кирдори шумо, амали шумо ташбеҳ ба маҷусу ба мушрикин мешавад. Аз ин хотир пайғамбар чӣ мегӯяд? Ман ташаббаҳа биқавмин фаҳува минҳум. Касе ки агар худашро, сурати худашро, либоси худашро агар бо кадом қавме ки ташбеҳ медиҳад аз рӯи муҳаббат, ин ҳам аз ҳамон қавм ба ҳисоб меравад. Хоб, ва ҳамин шайхҳои араб мегӯянд ки ва айдан тағйиру лихалқиллаҳ, ҳатто ҳамин риш тарошиданам мисли чӣ гунае ки зан абрӯша мечинад ки тағйирот дар ҳусни Худо медорад, риштарошиам ҳукми ҳаминро дорад. Шумо дар ҳусни худододагӣ чӣ медорем? Тағйирот медорем. Ин аз ҳамин китобҳое ки ном бурдум, аз ҳаминҳо албатта гирифта шудааст. Аз ин хотир ва ман ютиъу расул фақат атоа Аллоҳ. Касе ки агар пайғамбари Худоро итоат мекунад, ҳамчунон аст ки Худоро итоат кардааст. Бин, Худо чӣ мегӯяд? Ва ма атокум расул фахузуҳу ва ма наҳакум анҳу фантаҳу. Ҳамин пайғамбари шумо, яъне ҳамин Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, чизе ки барои шумо овард, шумо ӯро бигиред, ва аз чизе ки ҳамин Муҳаммад шуморо манъ кард, шумо аз ӯ боз истед. Имрӯз Расули Акрам амр мекунад ки риш бигзоред, бурутҳоро калта кунед. Касе мегзорад, суннати пайғамбари Худоро ба ҷо меорад, касе намегзорад, ин ваиду ин ҳадисҳое ки хондем, дар он чи аст? Мубтало ҳаст. Ва риш, ин риши мо алҳол риш нест, риш аз як мушт кам набошад, яъне риши суннатӣ ба манзалаи як мушт бошад, ана он ҳукми риш ба ҷо меояд. Ин ришҳое ки мисол калтаи мо шумо мемонем, аз беришда беҳтар аст, аз беришда беҳтар аст, лекин ҳукми риша надорад. Иншоалло мемонем. Аз баъзе ҳамин умматҳои пайғамбари Худо метарсем. Бо баъзе муллоҳое ҳастанд, ки қасида мехоҳанд. Оё ин дуруст аст аз нигоҳи шумо? Албатта, қасида хондан ҳеҷ боке надорад. Дуо хондан дар ислом ҳаст, вуҷуд дорад. Ин ба ҳадисҳои пайғамбари Худо ҳаст. Расулуллоҳ ояти «Қул аъуз бирабби лфалақ», «Қул аъуз бирабби нноса» мехонданд ва болои мардум шуф мекарданд. Аз ин хотир хондани дуоҳо болои кадом беморе набошад, ҳеҷ боке надорад, гунаҳгор намешавад инсон. Беморе ки агар дар тани худ китоби Қуръон ё ин ки туморро даргузорад, суде мебахшад ё не? Бо эҳтиром, як нафар мухлиси ашадии шумо. Агар шахсе ки дар бадани худ тумор мегирад, имрӯз ақидаи аҳли суннат ҳамин аст, ки туморе ки агар дар ӯ ояти Қуръон бошад, ҷоиз аст. Лекин агар туморе бошад, ки дар ӯ мисол ҳаст, нақша ҳаст, нақша аст, ададо менависанд, ин қатъиян ҷоиз нест, балки ширк аст. Ҳамун касе ки тумор менависад, ояти Қуръона бинависад: «Ва нуназзилу мин алқуръони ма ҳува шифоун ва раҳматун лилмуъминин». Ҳамин оята агар дар ҳамун нусхаҳои тумор менависанд ва касеро ки барои шифо медиҳанд, ин ҷоиз аст. Лекин ҳамун инсон ақида накунад, ки ман аз ҳамин тумор фоида дидам. Имрӯз аксари шайхҳо зидди тумор ҳастанд, зеро мардуми мо шумо ақида мекунанд, ки ҳамин тумора аз рӯзе ки гирифтам, ҳамин касал аз вуҷуди ман дур шид. Ин худ ақида ғалат аст. Мисле ки баъзе гумроҳҳо пеши мазор мераванду ба яки худое мисол дар тақдири ӯ кашидааст ва фарзандаш метад, мегӯяд, ки ҳамин мазор дар рафтум, соҳиби фарзанд шидум. Ина мисли ҳамуна дорад. Шумо дар назди Худо дар ин сурат гунаҳгор мешед. Агар битавонед, таркш кунед. Лекин агар бисёр дилтон қабул накард, пеши як домуло бирен, як ояти Қуръона бинависам, бар шумо битан, инш боке надорад. Ассалому алайкум, домлои азиз, бо ҳамин саволи ман ҷавоб диҳед: таи пора собун кардан дуруст аст ё на? Яъне як ақида будааст, ки агар одаме ки ҳамин зери поша агар собун мекардааст, гӯё ки ҷаннат барои ӯ дохил шудан манъ будааст. Ҳолон ки шумо, бародарои азиз, имрӯз ҳамин дастури исломие, ки «Аддину назофа», дини ислом дини покиза аст. Дини исломи мо шумо фақат покизагиро талаб мекунад. Пайғамбари Худо аз дунё чиро дӯст доштанд? Аз се чизе ки дӯст доштанд, якташ бӯи хуб буд. Покизагӣ, бӯи хуб, тоза гаштан, ҳалол гаштан, ин дастури ислом аст, ки имрӯз тамоми мардуми ғарб ина қабул кардан, гирифтанд. Мо шумо чӣ кор мекунем? Мо шумо бо ҳамон либосҳои чиркину бо ҳамон баданҳои бадбӯи худмон ҳаракат карда мегардем. Боз фатвоҳо бировардем: дар рӯзи ҷумъа ё дар рӯзи чоршанбе хафоҳову собунова накунем. Ҳар рӯз бишӯем, ҳар рӯз баданҳоатонро шуста кунед, дар вуҷуди шумо аз бӯи чизе боқӣ намонад. Зеро Расули Акрам гуфтааст: ҳар вақтое ки аз бӯи бадани шумо кадом бародари шумо агар озор ёфт, ҳар оина малоикаҳо аз бӯи бад озор меёбанд, малоикаҳо дар вуҷуди шумо қарор намегиранд. Таи пота мешӯй, байни пота мешӯй, куҷоеро мешӯй, собун албатта ҷоиз аст, ҳеҷ боке надорад ва рӯзам надорад, ҳатто рӯзи ҷумъа. Ҳадиси Абубакри Сиддиқ: касе ки рӯзи ҷумъа бо бадани шуста меояд, гуноҳҳои ӯро Худо мағфират мекунад. Ассалому алайкум, домлои азиз, бо ҳамин саволи ман ҷавоб мегуфтед. Мегӯянд, ки келаскро бикушӣ, обозӣ накунӣ, ҳаромӣ. Оё дуруст аст ё на? Ба куштани келаск инсон ғусли ҷанобат воҷиб намешавад. Ҳаст, дар асл ҳамин ақидаҳо дар мардуми мо пайдо ҳаст. Ғусли ҷанобат дар сурате дар гардани мо шумо воҷиб мешавад, ки агар об аз вуҷуди мо шумо бо дафқи шаҳват хориҷ шавад, яъне аз рӯи шаҳват хориҷ шавад. Ҳатто ҳамин обе ки аз вуҷуди мо шумо, яъне оби манӣ мегем, ҳамон агар ҷидо шавад, аз ҳисоби борбардорӣ бошад ё аз як баландӣ бар замин бипарӣ, мисол дар замин бизанӣ, ки обат аз вуҷуду ҷудо шид, дар ин ҳолат бо ғусл воҷиб намешавад. Ғусли ҷанобат дар ҳолате воҷиб мешавад, ки ҳамин аз рӯи шаҳват бошад, аз рӯи ҳавас бошад, аз рӯи расидани бозан бошад. Ана ин сурат ғусли ҷанобат дар гардани мо ва шумо воҷиб мешавад. Ба куштани келаск ва ба куштани дигар ҷонварҳо дар гардани мо ва шумо ғусли ҷанобат воҷиб намешавад. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم داملای شیرین سخن. التماس با همین سوال من جواب میگرداندید. یک برادر اهل اسلام که 5 وقت نماز را در مسجد میخواند میگوید که با زن نکاحی خود همخوابه کردن از عقیب در جایی که فرزند تولد میشود ممکن است. بله، جایز است. اگر برادرها یک مسئله هست شما فراموش نکنین، خدای شما در سوره نساء چی میگه؟ نساؤکم حرث لکم، زنهای شما کشتزار شما هستند. در دوام آیت خدا چی میگوید؟ بیایید بر همین کشتزار خود از هر جانبی که میخواهید، جانبی که در او جانب چی باشد؟ فایده باشد، حاصل باشد. اگر در زن حلالی خودم از قفا هم که اگر هم خوابه کنی در جایی که فرزند تولد میشود جایز است. این صاحب تفسیر ابن کثیر هم میگه، این تمام فتواهای ما و شما میگه. لکن از قفا در جایی که فرزند نه، در جایی که مثال نجاست خارج می شود، اگر انسان اونجا اگر کاردار می شود، اینجا لعنت خدا بر او انسان است. این انسان لواطه است، این لواطه می شود، این بچه بازی می شود. در اینجا لعنت خدا در حق او است. حتی امام اعظم گفتن کسی که اگر در قفا می رسد، حکمش در مذهب ما و شما چی است؟ از یک بلندی که دیگر پایان او را دیده نمی شود، از همونجا حوالش کنید، یا اینکه او را زنده به زنده آتش بزنید. حتی صاحب مذهب ما و شما امام اعظم چی میگه؟ اگر شخصی که میبینیم به حیوان میرسد، همون انسان هم این جزا را بتید. از این خاطر با زن حلالی خود در جایی که فرزند تولد میشود باکی ندارد. در نکاح ها من الحال نکاح ها نمیرم. بسیاری بچه ها شاید بدانند، میان بر من خبر میدن نکاح، من میگم نمیرم نکاح. برای چی؟ باور که با همین نزدیکی در یک نکاح رفتم اشتراک کردم، این نزدیکم قدر نگذشته است. من دائم نکام روپرو است، یعنی شوهر را در پیش عروس برده میگذارم و در بین موعظه میکنم، حق شوهر و حق زن خبر میتم و بعد اون نکاح میکنم. این بهترین صورت نکاح انا همین است. وقتی نزد اونها رفتیم، باور کن قریب 30 نفر دختر در اطراف یک دختر جمع شدگی هستند. من فهماندم که بهترین نکاح همون نکاحی هست که به آسانی به سبکی انجام یابد، مهر کم داشته باشد. خواهر عزیز، در حال همون نفس خود به همین جوان ببخش، انشاءالله بخت تو سفید می شود. وقتی از او طلب کردم، همون دگانه های بی حیایی که نه روی مال دارند نه پیشی بری بسته دارند، باور کنین امو منظره را دیدن در آدم گویا که یک دوزخ دیده است. اینقدر منظره ناراحت کننده برای آدم مسلمان است. از زیر کش همو قپیدن تا اگر 300 سامانی نمیتین ای حن نمیگن. 300 سامانی. این دوگانه ها من نمیدانم که مادری او هستند، پدری او هستند، تربیه کننده او هستند که اینقدر سومه طلب میکنن. اونا از کجا حق دارن؟ اونا یک سومه حرام میکنن، یک سوم. اونا چه حق دارن که در بدل بخشیدن همون دختر 50 سامان یا 100 سامان یا 300 سامان طلب میکنن؟ چرا اونا طلب میکنن؟ من مادرش فیراد کردم، در اونجا مادرها نشستگی بودن، کمپیرها نشستگی بودن. گفتم ای مادران، فرزندای شما هستند، نمیشه که اینا رو نصیحت کنین که پیش از آن که 300 سامان میگیرد وای روی مالش در سرش اندازد، گردنش محکم کند. برعکس در اینجا آمده شوی دراز مثال خنده و مگنیتفون بلند نماند. آخه این از همون منظره هایی که در نکاح ما و شما انجام می‌یابد. پدرای عزیز، برادرای مهربان، همه شما اولا شکرانه کنید که در خانه شما نکاح می شود و بعدا پیش از نکاح همون دختر را شنانید و بفهمانید که همون زمانی که ملا میگوید همون زمان ببخش که دخترم تو نیکبخت میشوی. و این دوگانه هایی که در اطراف تو هستن ها در یک کنج خانه میشینن، شهر نیست 20 دختر آوردن. اینقدر اسراف، اینقدر بی‌معنی ها در معرکه های ما و شما هستند. اینا را شما میتوانین Ҳар як падару модар метавонад, ки ҳаминҳоро ҷобаҷо кунанд.